салому дуруди моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва мухлисони варзиш. ин навбата мо дастандаркорони барнома омодаем то ҷолибтарин хабару гузоришҳоро аз шабакаи Баҳорисон манзуратон намоем. Дар студия Алиҷон Талбаков. дар шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон мусобиқаи 22-ми байналмилали оид ба варзиши сабук барои ҷоизаи чемпиони олимпӣ Татьяна Калпакова баргузор гардид. тибқи иттилои манбаъ дар мусобиқаи мазкур қариб 200 нафар варзишгар аз Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон, Узбекистон ва Ҳиндустон иштирок намуданд. Варзишгарони Тоҷикистон ба гирифтани 11 медал, 5 тилло, 2 нуқра ва 4 биринҷӣ мушарраф гардиданд. Гулсумби Шарипова миёни боновон дар масофаҳои 200 ва 400 метр ба гирифтани 2 медали тилло, Кристина Пурунженко дар масофаи 400 метр бо монеа миёни боновон, миёни мардҳо Илдар Аҳмадиев дар масофаи 100 метр ва Алишер Пулотов дар масофаи 400 метр бо монеа ба гирифтани медали тилло сазовор шуданд. дар масофаи 400 метр бо монеа миёни мардҳо варзишгари дигари тоҷик Азиз Абдуллоев ва дастаи мардонаи мамлакат дар эстафетаи 4 нафара медали нуқра ба даст оварданд. медалҳои биринҷиро дастаи мардонаи ҷумҳурӣ дар эстафетаи 400 метр Григорий Дерипаскин, Илдар Аҳмадиев дар ҷаҳиш ба дарозӣ ва Нодира Мирзоева дар масофаи 400 метр бо монеа соҳиб шуданд. чуноне маълум аст, варзишгарони тоҷик дар чемпионати Осиё оид ба намудҳои гӯштин сазовори 1 медали тилло, 1 медали нуқра ва 2 ҷоизаи биринҷӣ гардиданд. медали тилло ба Фирӯз Мирзораҷабов мутааллиқ аст. сюжети намудаамон идомабахши ин мавзӯъ. дар чемпионати Осиё ки дар шаҳри Нурсултони Қазоқистон доир шуд, варзишгарони навраси мо аз рӯи гӯштини юнону румӣ соҳиби 2 медал гаштанд. натиҷаи аз ҳама беҳтарро Фирӯз Мирзораҷабов нишон дод. номбурда машқу тамринро зери роҳбарии мураббӣ Субҳониддин Абдукаримов дар шӯрои ҷумҳуравии варзишии Динамои Вазорати корҳои дохилӣ мегузаронад. қабл аз сафар ба Қазоқистон дар шаҳри Москав ҳамоишҳои таълимӣ гузаронид. дар ин мусобиқа ман се рақиб доштам. рақибони ман аз Туркменистон буду, дуюм рақибам аз Қазоқистон ва финалисти ман аз Узбекистон буд. ман онҳоро мағлуб карда ҷои аввал шудам. вохӯрии финалисти ман он хеле рақиби хуб буд. он соли гузашта чемпиони ҷаҳон шуд ва он хеле рақиби хуб буд. ногуфта намонад ки соли гузашта Фирӯз дар чемпионати Осиё ки моҳи май дар шаҳри Тошкан баргузор гардид, ҷои дуюмро ишғол намуд. аниқтараш вай танҳо дар вохӯрии финалӣ аз намояндаи ҷопонӣ бо фарқияти имтиёзҳо мағлуб гашта бо медали нуқра мукофотонида шуд. натиҷаи ба даст овардаи Фирӯз дар соли қаблӣ имконияташ надод то соҳиби рохати бозиҳои олимпӣ миёни наврасон дар Аргентина шавад. акнун вай ба чемпионати ҷаҳон омодагӣ мегирад. боз дар чемпионати ҷаҳон ҳамин хел натиҷаҳоро интизор ҳастам ки ба медал баргардам ба ватани худ. дар шӯрои ҷумҳуравии варзишии Динамо гӯштини юнону румӣ амал мекунад ки аксарияти дилбохтагонашро кӯдакону наврасон ташкил медиҳад ва шӯрои мазкур аз варзишгарони наврас ифтихор дорад, чаро ки ин нави варзиш дар мавҷудияти худ тавониста то чандин паҳлавонони боистеъдодро тарбият намояд. дар шӯрои мазкур ба кӯдакону наврасон нозикиҳои гӯштинро мураббӣ Субҳониддин Абдукаримов меомӯзонад. номбурда дар тарбия кардани варзишгарони соҳибтаҷриба муваффақ шудааст. аз ҷумла дигар дастпарваронаш Қурбон Куналиев, Ҳусейн Саидов, Хайём Назаров, Муҳаммад Файзов дар бештари мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта ширкат варзида ба натиҷаҳои назаррас ноил шуданд. ман тӯли 4 сол шуда дар зал машқ карда истодаам. ман дар мусобиқа ҷои аввалро гирифтам ва ман дар мусобиқаи ҷумҳурӣ тайёр дида истодаам. мақсади ман дар мусобиқаҳои ҷумҳуравии олимпӣ иштирок кардан аст. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, гӯштини юнону румӣ бо сабку услубҳои нави хеш дар ҷаҳон хело пеш рафт ва Тоҷикистон низ ба қатори дигар давлатҳо гӯштини юнону румиро дар аксарият минтақаҳои гуногуни кишварамон паҳн намуд ва барои омӯзиши ҳаматарафа қарор ёфтани он мутахассисон аз хориҷи мамлакат низ даъват гардид. айни ҳол бештари ин наврасонеро ки мураббӣ тамрин медиҳад навомӯз ҳастанд.
از فعالیت ورزشگری خالد آنقدر وقت زیاد سپری نشده است. با گفته مربی سبحان‌الدین عبدالکریمов نسبت به دیگران فرق کننده بوده، در اجرای سبک و اسلوب‌های گوشتی نیز برداشت خوب دارد و مربی از او امید کلان دارد. من سه مدربم جایگاه یکم دویم است. این سال با مکتب میروم. میخواهم که هم کنم بس کنم. دستپروران شورای جمهوری دینامو زیر رهبری مربی سبحان‌الدین عبدالکریمов در مسابقه جمهوری شرکت ورزیدند و این سبقت برای متخصصان پیدا کردن چهره‌های نو را کفالت داد که اشتراک آنان در مسابقه‌های بانفوذ در نظر داشته شد. نکته نماند که در چنین مسابقه ها داوران تاجیک نیز به هیئت حکمان شامل می‌گردند. از این لحاظ مسئولین ساحه ورزش در تیار و آماده کردن داوران سطح بین المللی داشتن نیز اهمیت مخصوص می‌دهد. ما در تعطیل تابستانه بیهوده‌گردی نکرده با این نوع ورزش آمده و مشق کرده ایستاده‌ام. من می‌خواهم اول چمپیون وطن خودم شوم و بعد چمپیون جهان شوم و با دوستان خود هم این خیلی آرزو دارم. اکنون این نورسان را در آینده مسابقه جمهوری منتظر است. امید است که مسابقه نوبتی هم برای آنان با برار خاتمه خواهد یافت. طور معلوم است دسته منتخب فوتبال تاجیکستان بر اساس قرعه‌کشی مرحله دوم انتخابی قهرمانی جهان 2022 و جام آسیا 2023 که در قرارگاه کنفدراسیای فوتبال آسیا شهر کوالالامپور مالزیا دایر گردید، در گروه F با تیم‌های ملی ژاپن، قرقیزستان، میانمار و مغولستان رقابت می‌کند. منتخب تاجیکستان اولین بازیش را 5 سپتامبر در شهر دوشنبه با تیم ملی قرقیزستان برگزار می‌نماید. فوتبالبازان تاجیک در دور دوم 10 سپتامبر در مهمانی مقابل منتخب مغولستان بازی خواهند کرد. منتخب تاجیکستان در دور سوم آزاد است. در دور چهارم 15 اکتبر در میدان خود با منتخب ژاپن روبرو می شود. بازی دور آخرین دوره اول را منتخب تاجیکستان 14 نوامبر در سفر با تیم میانمار انجام می دهد. دوره دوم مسابقات 19 نوامبر شروع می شود. در این روز فوتبالبازان تاجیک در بیشکک با منتخب قرقیزستان رقابت خواهند کرد. 3 بازی دیگر را منتخب تاجیکستان سال 2020 انجام می دهد. از روی نتیجه قرعه‌کشی 40 دسته به 8 گروهی عبارت از 5 دسته تقسیم شده است. مسابقه در 2 دوره دایر می شود. مرحله دوم انتخابی 5 سپتامبر سال 2019 شروع شده 9 ایون سال 2020 به انجام می رسد. غالبان 8 گروه و 4 دسته نتیجه هایشان بهتر جایهای دومی گروه ها به مرحله سوم انتخابی قهرمانی جهان 2022 راه پیدا نموده، اینچنین به جام آسیا 2023 راه خط میگیرند. در مرحله سوم قهرمانی جهان 2022 12 دسته به 2 گروه تقسیم می شود. از روی نتیجه گیری آن 2 دسته بهترین از هر گروه به قسم نهایی قهرمانی جهان 2022 که در قطر برگزار می گردد راه پیدا می کنند. 24 دسته که به دور سوم مسابقه انتخابی قهرمانی جهان راه نمی یابند برای 12 راه خط دیگر به جام آسیا 2023 مبارزه می برند. در ناحیه رودکی فیلال محاربه غیر کسبی اونیفاید عمل میکند که بیش از 150 نفر را از حساب کودکان، نورسان و جوانان جلب کرده است. علاوه بر این اشتراک ورزشکاران ناحیه در مسابقه‌های مختلف نظر است. تفصیلات بیشتر در سوژه تعیین نموده همکارمان. در ناحیه رودکی نیز سالهای اخیر بنیاد مجمع و انشاءات ورزشی وسعت تازه پیدا کرده است. یکی از این مرکز سالمگردانی ورزشی دهه آبچکاران می باشد که از ساخته و مورد استفاده قرار یافتنش آنقدر وقت زیاد سپری نشده است. مرکز سالمگردانی مطابق با طلبات جهانی ساخته شده، در آن امکان تشکیل نمودن مسابقه های سطحی جمهوری و بین المللی را دارد. علاوه بر این در مرکز سالمگردانی برای کودکان و نورسان و جوانان ناحیه یک چند محفل های ورزشی راه اندازی کرده شده است. یکی از نهایی که بیشتر کودکان و نورسان توجه دارند محاربه غیر کسبی اونیفاید می باشد. زیاده از 6 سال است که در ناحیه رودکی محاربه اونیفاید غیر کسبی فعالیت برده ایستاده است. وقتی ما این نمود ورزش را در ناحیه رودکی تشکیل کردیم، شاگردان خیلی کم بودند.
20-30 нафар буд. ҳоло 850 нафар зиёд шуда истода. Машқ карда истодаанд шогирдо. воқеан дар тарбия ва рушди тоза гирифтани намудҳои варзиш саҳми мураббиён назаррас аст, чаро ки танҳо имкон дорад то варзишгарони лаёқатмандро ба воя расонад, дар сурате агар дар кораш масъулият дошта бошад. тавре ки ба мушоҳида расид, қисми зиёди ширкаткунандагонро кӯдакон ташкил медиҳад. албатта барои ворид кардани онон ба ҷаҳони варзиш аз мураббӣ пеш аз ҳама меҳнати зиёд ва таҳаммулгароиро тақозо медорад. бо мақсади тарғиби унифайт миёни кӯдакон, федератсия мусобиқаҳоро мунтазам доир менамояд. истифодаи тарзу усулҳо дар унифайт маҳдуд нест, яъне варзишгар имкон дорад ки аз карате, бокс, кикбоксинг, гӯштин ва ғайраҳо самаранок истифода намояд. یک سالسی مشغول کنم آینده میخوام چمپیون جهان شم. дар ноҳияи рӯдакӣ варзишгарони фаъол хеле зиёд аст. яке аз онҳо муҳаммадҷон ҳидоятов мебошад. муҳаммадҷон аз соли ташкилёбии маҳфили муҳориба тамрин мегирад. ӯ ба мисли устодаш машқварзиро аз бокс шурӯъ кардааст, вале унифайтро мақбултар пиндошта ҳунари волояшро дар мусобиқаҳои гуногун манзур кард. номбурда дар фаъолияти варзишгариаш ба чӣ дастоварде ноил гардида бошад, қабл аз ҳама заҳмати беандозаи устодашро дар мадди аввал мегузорад. андеша мекунад ки кори бо самаровари мураббӣ дар иҷрои дурусти тамриндиҳӣ ва дарк кардани масъулияти баланди касбияш вобастагӣ дорад. 6 сол мешавад ки тамрин мекунам. ман дар мусобиқаҳои шаҳрӣ ноҳиявӣ иштирок карда савзои ҷои якум дуюм шудам. ман ҳамагӣ 52 медал дорам. мураббӣ зокир омадқулов машқварзиро дар ду вақт субҳгоҳон ва бегоҳӣ роҳандозӣ кард. теъдоди шогирдонашро кӯдакону наврасон ташкил медиҳад. дар тӯли 6 моҳ дар чандин мусобиқаҳо иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гаштам ва ман мехоҳам ки дар оянда парчамбардори миллат шавам. худи зокир омадқулов машқу тамринро аз бокс оғоз кардааст. номбурда дар фаъолияти варзишгариаш дар якчанд мусобиқаҳо иштирок карда муваффақ шуд. баъдтар ба омӯзиши нозикиҳои гӯштини тарзи озод гузашт. билохира дар ноҳияи рӯдакӣ муҳорибаи ғайрикасбӣ унифайтро ташкил намуд. соли 2014 барои ӯ соли бобарор буд, чунки бори нахуст чемпионати осиё оид ба унифайт дар тоҷикистон баргузор шуд ва мавсӯъ ба узви дастаи мунтахаби кишвар шомил шуд. дар мусобиқаи осиёӣ дар вохӯрии финалӣ бо намоянда аз эрон мубориза бурда сазовори ҷои дуюм гашт. хотиррасон мекунем ки дар чемпионати кушодаи осиё дастаҳо аз эрон, ӯзбекистон, туркманистон, русия, қазоқистон ширкат варзиданд ва аксарият зинаҳои ифтихорӣ насиби муҳорибачиёни тоҷик гардид. охирҳои моҳи марти ҳамон сол дар ноҳияи рӯдакӣ аввалин мусобиқа баргузор шуд. дар мусобиқа дастпарварони ноҳияи рӯдакӣ ҳунарнамоӣ хуб карданд ва барои онҳо бештар якарбачиён аз шаҳри душанбе муқовимати шадид манзур карданд. ба ин нигоҳ накарда шогирдонаш дар муқобили намояндаҳо аз шаҳри душанбе хуб истодагарӣ карданд. аз рӯи натиҷаи қуръакашии қаҳрамонии ҷаҳон 2019 миёни наврасони зери 17 сола ки дар қароргоҳи федератсионии байналмилалии футбол сюрихи швейтсария доир гардид, мунтахаби наврасони тоҷикистон ба гурӯҳи И дохил шуд ва рақибонаш дастаҳои мунтахаби Аргентина, Испания ва Камерун мебошанд. мусобиқоти 18-уми қаҳрамонии ҷаҳон миёни наврасони зери 17 сола аз 26 октябр то 17 ноябри имсол дар 4 шаҳри Бразилия, Карьясика, Гамма, Бразилия ва Гояния баргузор мешавад. мунтахаби тоҷикистон бо роҳбарии сармураббӣ Зайниддин Раҳимов нахустин бозиашро дар қаҳрамонии ҷаҳон 2019 миёни наврасони зери 17 сола 28 октябр бо мунтахаби Камерун анҷом медиҳад. футболбозони навраси тоҷик дар даври дуввум 31 октябр бо ҳамсолонашон аз Испания рӯбарӯ мешаванд. бозии охирини марҳилаи гурӯҳиро дастаи тоҷикистон 3 ноябр бо мунтахаби Аргентина баргузор мекунад. ҳамаи бозиҳо бо иштироки дастаи мунтахаби наврасони тоҷикистон дар варзишгоҳи Эстадио Клебер Эндреди шаҳри Карьясикаи Бразилия доир мегарданд. бар асоси қуръакашӣ 24 даста ба 6 гурӯҳӣ 4 дастаӣ тақсим шудааст. ба даври баъдии қаҳрамонии ҷаҳон 2019 миёни наврасони зери 17 сола аз ҳар гурӯҳ
2 дастаи беҳтарин инчунин 4 дастаи беҳтарини ҷойҳои сеюм роҳ пайдо мекунанд. имрӯзҳо таваҷҷӯҳи кӯдакону наврасон ба маҳфилҳои варзиш бештар мегардад. алалхусус дар таътили тобистонаи мактаббачаҳо сафи дилбохтагони риштаи футбол зиёд гардид. мавзӯъро ҳамкорамон идома медиҳад. чуноне маълум аст дастаи мунтахаби наврасони зери 17 солаи кишвар таҳти роҳбарии Зайниддин Раҳимов ҳамоишҳои таълимиву тамриниро дар кишвари Туркия доир намуда буд. шогирдони сармураббӣ дар доираи омодагӣ ба мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон 2019 миёни футболбозони зери 17 сола дар Бразилия дар бозии санҷишии охирин дар Туркия бар тими Конгсвингер аз Норвегия бо ҳисоби 1-0 пирӯз шуданд. голи ягонаро Озодбек Панҷиев дар нимаи дуюми дидор дар дақиқаи 57 ба самар расонид. ба ин тартиб мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар доираи ҷамъомади таълимиву тамринии даста дар Анталияи Туркия 3 бозии санҷишӣ карда дар 2-2 пирӯз шуд ва як бозиро бо натиҷаи мусовӣ анҷом дод. падарам гуфта ки футбол дар иштирок кун, дар оянда дар корат мешава. ман футбол дар иштирок кардам ва хеле махқул шид. гуфтам ба маврид аст ки мунтахаби наврасони то 17 солаи Тоҷикистон оид ба футбол зери роҳбарии Зайниддин Раҳимов дар лигаи якуми кишвар ширкат меварзад ва аллакай дар сабқа 3 бозӣ гузаронид. дастаи Локомотиви Помири Душанбе ки базаи асосии мунтахаби наврасони то 17 сола мебошад, бар тими Барқчии Ҳисор вохӯрда бо натиҷаи 4-1 ғолиб омад. ёдовар мешавем ки тими мазкур дар бозии дуввум Ҳолбуки Восеро бо ҳисоби 4-1 шикаст дод. голҳоро Нидоёр Забиров, Ҷонибек Шарипов, Ислом Зоиров ва Парвиз Ҳоҷиев заданд. аз тими Ҳулбук ягона голро Насим Маҳмадқулов дар замони изофӣ зад. дастпарварони мураббӣ Зайниддин Раҳимов дар бозии аввал тими Шоҳмансури шаҳри Душанберо бо натиҷаи 6-1 шикаст доданд. лигаи якуми Тоҷикистон барои шогирдони мураббӣ Зайниддин Раҳимов як давраи омодагӣ ба ҷоми ҷаҳон дар Бразилия ба ҳисоб меравад. ногуфта намунад ки дар мактаби ҷумравии маҳорати олии варзишӣ оид ба футболи шаҳри Душанбе мураббиёне кору фаъолият мекунанд ки дорои дараҷаи тахассусиянд. инчунин онҳо барои такмил ёфтани малакаву маҳорати мураббигӣ дар курсҳои бозомӯзии Федератсияи футболи мамлакат ҳамеша ширкат меварзанд. яқин аст ки кори назараси мактаб дар мусобиқаҳои на фақат дохил балки берун аз марзи ватан низ баралу зоҳир гардид. масалан дастпарварони мактаб дар сину соли гуногун дар чанд сабқат аз қабили мусобиқаи қаҳрамонии футболи Тоҷикистон миёни наврасони то 18 сола соҳиби медалҳои биринҷӣ гардиданд. инчунин тарбиятгирандагони мактаб дар фестивали байналмилалӣ ва мусобиқаҳои анъанавии байналмилалӣ ҳунарнамоӣ хуб карданд ки ин натиҷа ба футболбозоне ки акнун ба майдон қадам диҳоданд илҳоми тоза бахшид. ман дар ин майдонча танҳо бозӣ намекунам ва ҳамроҳи бародаронам бозӣ мекунам. ман ба дигар рафиқонам тавсия медиҳам ки футболбоз шаванд. дар мо кӯдакону наврасони лаёқатманду соҳиб истеъдод зиёд ҳастанд ки метавон бо боварӣ гуфт ки ояндаи дурахшон ва номбардори футболи кишвар хоҳанд шуд. ҳадафи аслии мактаби ҷумравии маҳорати олии варзишӣ ин тарбия ва ташкилу муҳайё кардани шароит барои рушди ҳунари кӯдакон дар ин самт аст. дар ҳоли ҳозир академияҳои футбол таъсис дода шудааст ки дар он бозигарони наврас тамрин намуда нозикиҳои ин намуди варзишро меомӯзанд. тавре ки мураббӣ Зайниддин Раҳимов иброз доштанд, бо ташаббуси Федератсияи футболи Тоҷикистон сол ба сол майдонҳои сунъии замонавӣ на фақат дар марказ, балки дар минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор ёфтанд ки ин бешубҳа дар пешравии футболи тоҷик мусоидат кард. бо назардошти ин сафарбарнамоии тимҳои мунтахаб ҷиҳати гузарондани ҳамошиҳои таълимиву тамринӣ дар хориҷи мамлакат вусъат ёфт. ёдовар мешавем ки дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон 2019 миёни дастаҳои мунтахаби наврасони зери 17 сола ҳамагӣ 24 даста ширкат меварзад. дар шаҳри Будапешти Маҷористон мусобиқаи байналмилалии ҷудо баргузор шуд. дар мусобиқаи байналмилалӣ 543 варзишгар, 340 мард ва 203 зан аз 81 кишвар ширкат дошт. рақобатҳо аз рӯи 14 дараҷаи вазнҳо 7 вазн миёни мардон ва 7 вазн миёни занон доир гардид. Тоҷикистонро дар ин мусобиқаи байналмилалӣ дар рақобатҳо миёни мардон 4 варзишгар Сомон Маҳмадбеков, Акмал Муродов, Комрон Шои Устопирён ва Темур Раҳимов
намояндагӣ карданд. Дар байни онҳо натиҷаи ба даст овардаи Комроншоҳи Устопириён хубтар аст. ӯ дар вазни зери 90 кило бо 5 нафар рақобат намуда дар 3 туаш ғолиб омад ва дар 2 қувваозмоӣ мағлуб гашта дар ҷойгоҳи ҳафтум қарор гирифт. Дар ҳамин ҳол дар радабандии олимпӣ Комроншоҳи Устопириён дар вазни зери 90 кило бо 924 имтиёз дар ҷойи 20-ум, Темур Раҳимов дар вазни беш аз 100 кило бо 683 имтиёз дар ҷойи 31-ум, Сомон Маҳмадбеков дар вазни зери 73 кило бо 628 имтиёз дар ҷойи 35-ум ва Акмал Муродов дар вазни зери 81 кило бо 230 имтиёз дар ҷойи 77-ум қарор доранд. бо умеди таҳсиятии комили умри бардавоми шумо мерасем ба фарҷоми барнома. мутмаъинем ки аз ин пас дилбохтаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш мегардеду дар оммавӣ гардонидани он саҳми арзанда мегузоред, чунки ҳадаф аз таҳияи барнома ҳарчи бештар ҷалб кардани мардум ба варзиш аст. хайр, шоду масрур бошед.